Писагор, дар ютуб канале ҳаст бо номи Саид Азизов, бояд дастгирияш кунед. Фаҳмидед? Фаҳмидем, сардор. ин шаб ба дӯстонатон падилица кунед ин шабакаро. Фаҳмидӣ? Фаҳмидам, сардор. ин корро ба ту мегузорам. ҳамроҳи Пикас, Каяминик, Ҳозирин, Сино ва Орзу ин корро ҳал кунед, вагарна шуморо ҷазо медиҳам. Фаҳмидӣ? ба ту мегӯям. фарқ надора, сардор. мо барои чӣ ҳастем? мо ҳамеша корҳои фармонҳои шуморо итоат мекунем. мо дӯстони хеле зиёд дорем, сардор. ба дӯстонамон падилица карда дар ин канал подписатсия мекунанд. Шумо ташвиш накашед. чунон лайкборон мешавад ки ин ҷиҳанатон дар ҳайрат меафтад, сардор. Фаҳмидед? Сардорам Ноҳангушта, ман ба шумо ваъда медиҳам ки ин канали Саид Азизовро дар ютуб машҳур месозам, сардорам. бисёр видеоҳои хуб дорад. чунон дасташ гул аст ки чунон чизҳои хуб месозад. Офарин Миник, боз чӣ фикрҳо дорӣ? Сардорам, шумо ҳеҷ гоҳ ташвиш накашед. ман чунон ин канали Саидҷонро дар ютуб машҳур месозам ки душманонаш бисӯзанд. бахшиш. зудтар аз паси кор шавед. Писагор, ту ҳам аз паси ин кор шав. хуб шудааст, сардор. мо ҳамеша дар фикри ин канал ҳастем ки дар муддати кӯтоҳтарин ин каналро дар ютуби тоҷикистон машҳур бисозем, сардорам. офарин Писагор. ман аз ин гуна ҳамкорҳо фахр мекунам. аз ин гуна миникак. ҳозирол, кани ба ман нигоҳ кун. ту чӣ кор карда истодаӣ? гап ко. ҳеҷ кор накарда истодам. ман ҳам ҳамроҳи инҳо кор мекунам, сардор. шумо ташвиш накашед. агар ягон ҳозирол мехоҳад бигӯяд ки агар Саид дар ютуби тоҷик машҳур шавад, ягон блогер аз ҳуш равад, пас ин ягон укол зада вайро ором мекунад, сардор. офарин, зудтар аз паси кор.